салом арз мекунам ба кулли онҳое ки ин лаҳзаҳо моро тамошо доранд ва баъд аз чанд дақиқаи дигарам ба озоди видео канали мо дар ютуб мепайванданд. Шалои Гулхоҷа ҳастам. Дар оғози боз як рӯзи нав дар хизмати шумо бо хабарҳои тоза аз Тоҷикистону ҷаҳон ва бо умедворӣ аз он ки чун ҳамеша моро дар ин суҳбат низ ҳамроҳӣ хоҳед кард. Имрӯз панҷшанбе аст, 4 апрел ва барои ҳар яке шумо аз он рӯзи хуб мехоҳем ва барори кор орзу дорам ва бозам ин нахустин мулоқоти мо дар имрӯз аст ва дар ҷараёни рӯз боз бо шумо суҳбат хоҳем кард. Аммо ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба вазъи боду ҳавои кишвар ва сипас аз хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон хоҳем гуфт. Ҳавои мо имрӯз дар Прага софу беғубор ва 22 дараҷа гарм мешавад. Дар Москав имрӯз ҳаво абриву аммо нисбат ба рӯзҳои пеш гармтар аст. дақиқтараш 9 дараҷа болои сифр. Дар Душанбе бошад рӯзона ҳавои абрӣ ва 26 дараҷа гармӣ пешбинӣ шудааст, аммо бегоҳи рӯзӣ борон меборад ва гармӣ ба 21 дараҷа мерасад. Агар шумо мехоҳед шомгоҳон дар Душанбе сайругашт кунед, пас гирифтани чатрро аз ёдатон набароред. Бонки Осиёи рушд ба Тоҷикистон тавсия додааст ки нархи интернетро поин оварда дастрасӣ ба онро беҳтар кунад. Мақомоти бонк бовар доранд Тоҷикистон аз ин роҳ метавонад фоидаи бештари иқтисодӣ бародорад. Ин дар ҳолест ки бо як қарори хадамоти зидди нисорӣ аз рӯзи 27 марти имсол нархи интернети мобилӣ 2 баробар боло бурда шуд. Аммо нархномаи нав ба хотири музокироти ширкатҳои мобилӣ бо мақомоти хадамоти зидди нисорӣ ҳанӯз ба иҷро надаромадааст. Мардум, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва ширкатҳои мобилӣ зидди боло бурдани нархи интернет ҳастанд, вале хадамоти зидди нисорӣ ва Кумитаи андозии Тоҷикистон ба дурустии он пойфишорӣ доранд. Онҳо мегӯянд аз ин тариқ ҳам андози бештар мегиранд ва ҳам амнияти кишварро ҳифз мекунанд. Вале Бонки Осиёи рушд дар гузориши тозаи худ ки рӯзи 3 апрел нашр шуд, асосан вазъи иқтисоди Тоҷикистонро баррасӣ карда ва дар охир дар робита ба рушди интернет ва густариши мухобирот тавсия додааст. Дар гузориши бонк бо такя ба маълумоти ширкати Speed Test Тоҷикистон кишваре бо бадтарин сурати интернет эътироф шудааст. Прадип Сривастава, раҳбари Бонки Осиёи рушд, дар ин робита гуфтааст, Тоҷикистон бо тақвияти инфрасохтори фановариҳои мухобиротӣ арзон кардани нархи интернет ва беҳтар намудани сифат, дастгирии сармоягузории хусусӣ дар арсаи алоқа ва боло бурдани сифати таҳсили ҷавонон метавонад фоидаи бузурги иқтисодӣ бардорад. Коршиносони тоҷик қабул ва татбиқи тавсияҳои Бонки Осиёи рушдро аз ҷониби Тоҷикистон дар мавриди арзон намудани нархи интернет ва сифати беҳтари он муҳим арзёбӣ мекунанд. Дар ниҳодҳои расмии Тоҷикистон рӯзи 3 апрел ба Радиои Озодӣ гуфтанд, аз тавсияҳои нави Бонки Осиёи рушд хабар надоранд. Як манбаъ дар хадамоти алоқаи Тоҷикистон ки албатта нахост номаш бурда шавад гуфт, ҳоло сифати интернет нисбат ба солҳои пеш беҳтар шудааст ва масъалаи боло бурдани нарх ҳам ниҳоӣ нашуда дар баррасист. Бонки Осиёи рушд дар тавсияҳои нави худ ба Тоҷикистон ҳамчунин пойбандии иқтисоди кишварро ба хориҷа таъкид карда пешгӯӣ намудааст ки рушди он дар солҳои 2019 ва 2020 нисбат ба соли 2018 заифтар хоҳад шуд. Яке аз тавсияҳои дигари бонки мазкур ин аст ки барои раҳоӣ аз пойбандии омилҳои хориҷӣ Тоҷикистон бояд тавлидоти дохилӣ ва содиротиро рушд бидиҳад ва бар асоси гузориши ин бонк феълан кам будани молҳои содиротӣ ва вобастагӣ аз пули муҳоҷирон Тоҷикистонро аз омилҳои берунӣ осебпазир кардааст. Ёқуб Аҳрорзода ки соли 2010 дар Узбекистон барои қатли коргардони маъруфи театр Марк Вайл ба зиндон маҳкум шуда буд, баъди раҳоӣ дар Тоҷикистон дастгир ва ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида шуд. Аҳрорзода дар Тоҷикистон барои гаравгонгирӣ ва роҳзанӣ муттаҳам аст. вазорати корҳои дохилӣ дар бораи боздошти Ёқуб Аҳрорзодаи 46 сола рӯзи 2 апрел хабар дод. Мақомот гуфтанд ки ӯ соли 1999 даст ба 4 ҷиноят аз ҷумла дуздиву роҳзанӣ ва гаравгонгирӣ задааст. таҳқиқи ин парванда идома дорад. Аҳрорзода сокини деҳаи Ваҳдатободи шаҳри Ваҳдат аст ва барои ходимони ҳифзи ҳуқуқ бо номи Ғафуров Ёқуб Аҳрорович ва лақаби Ҷинҷак маълум аст. хешовандонаш мегӯянд ӯро ба хотири қаҳр Ҷинҷак лақаб доданд, вале номи Аҳрорзода ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ на танҳо ба хотири раҳбарияш ба ҷиноятҳои боз нашуда, балки инчунин ба далели даст доштан дар куштори коргардони маъруфи театри Илҳом дар Тошканд Марк Вайл мавриди таваҷҷӯҳ будааст. Марк Вайли 55 сола ки бо театри муосири русизабонаш дар Тошканд машҳур буд, шаби 6 ба 7 сентябри соли 2007 мавриди ҳамлаи афроди ношинос қарор гирифт. баъди 3 соли ин ҳодиса дар
мурофиаи додгоҳии шаҳрвандони ӯзбекистон, русия ва тоҷикистон ҳозир шуданд. 4 нафари айбдор шуда дар қатли кургардон гуфтанд ки аз намоишномаи тақлид ба қуръон ки аз ҷониби вайл ба саҳна гузошта шуда буд хушашон наомад ва дар фикри ҳамла шуданд. нақши шаҳрванди тоҷикистон Ёқуб Ғафуров ва шаҳрванди Русия Исҳоқов калидӣ унвон шуд. Ёқуб Баҳрорзода ва ҳамроҳонаш ҳангоми пурсиш гуфтанд ки ин намоишнома пайғамбари исломро таҳқир мекунад, вале коршиносони театр ва ҷомеаи байналмилалӣ ин ҳодисаро ҳамчун ҳамла ба озодии баён ва қатли мудҳиши як коргардони дигарандеш маҳкум карданд. соли 2010 дар додгоҳи Тошканд гуфта шуд ки Ёқуб Баҳрорзода баъди ин ҳодиса бо номи дигар дар фирор буд, вале билохира боздошт шуд. ӯ ки ба 19 соли зиндон маҳкум шуд, охирҳои соли 2018 бар асоси қонуни афв озод ва ба Тоҷикистон фиристода шуд. наздикони Ёқуб Баҳрорзода мегӯянд феълан ӯ дар боздоштгоҳи марказӣ дар Душанбе нигаҳдорӣ мешавад ва парвандаи ӯ аз тарафи Достоёни кулмавриди таҳқиқ қарор гирифтааст. дар ҳафтаи гузашта Аҳрорзодаро барои додани нишондод ба диҳаи Ваҳдатободи шаҳри Ваҳдат бурданд. ӯ дар бораи маконҳое ки сокинонро гаравгон гирифта буд маълумот додааст. дар ҳоли ҳозир Достоёни кул ба пурсиши шоҳидон машғул аст ва кодекси ҷиноии Тоҷикистон барои раҳзанӣ ва гаравгонгирӣ аз 12 то 20 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. ҳомиёни ҳуқуқи башар мегӯянд ҳукумати Тоҷикистон то ҳанӯз натавонистааст ба пуррагӣ дар ҳифзи ҳуқуқи муҳоҷирони меҳнатӣ муваффақ шавад. афзоиши хатари истисмори ҷинсии занони муҳоҷир, маҳрум будани муҳоҷирони кории тоҷик аз кафолатҳои иҷтимоӣ дар Русия, маҳдудият дар дастрасии фарзандони онҳо ба таҳсил ва то ҳол таҳти ҳимоят қарор надоштани онҳо аз нукоти муҳимест ки ҳомиёни ҳуқуқи башар дар гузориши навбатии худ ба Созмони Милали Муттаҳид таъкид карданд. ин гузориш аз ҷониби ҳуқуқшиноси дафтари ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон дар канори ҳисоботи расмии мақомот ба Кумитаи Созмони Милал оид ба ҳимояи ҳуқуқи муҳоҷирон ва хонаводаҳои онҳо пешниҳод шудааст. барои муаррифии гузориши расмии Тоҷикистон бошад, ин шабрӯз як ҳайат бо раҳбарии Достоёни Кул Юсуф Раҳмон дар Женева қарор доранд ва ба суолҳо оид ба вазъи ҳуқуқи муҳоҷирон посух мегӯянд. дар ин бора албатта мо бинандагони азиз дар давоми рӯз яъне дар барномаи хабарӣ ва тақдими сархати хабарҳо муфассал суҳбат хоҳем дошт. танҳо ҳаминро мехоҳам қайд кунам ки дар гузориши расмии мақомот ба афзоиши муҳоҷирати занон таъкид шудааст. ба фарқ аз солҳои 2005 ки ҳамагӣ 5 то 6% муҳоҷиронро занон ташкил медоданд, ҳоло ин теъдод ба 17% баробар шудааст. аммо дар гузориши алтернативӣ ки аз ҷониби ҳомиёни ҳуқуқ пешниҳод шудааст, аз афзоиши таҳдиди хатарҳо ба занони муҳоҷир нигаронӣ мешавад. дар ин матлаб омадааст ки аксар занони тоҷик дар Русия соатҳои зиёд ва бидуни истироҳат кор кардан мавриди истисмору табъизи ҷинсӣ қарор мегиранд. онҳо ба хадамоти тиббӣ дастрасӣ надоранд ва ба гуфтаи ҳомиёни ҳуқуқ хушунати хонаводагӣ як мушкили доғи ин занон дар муҳоҷират аст. хуб бинандагони азиз, тавре ҳам гуфтам, барномаҳои моро дунбол кунед. дар ин бора муфассал барои шумо гузориш пешниҳод хоҳем кард ва дар айни замон бо истифода аз фурсат мехоҳам ба суолҳои зиёди шумо дар робита ба афви муҳоҷирон посух бигӯям ки ҳанӯз дар ин бора ҳеҷ хабаре нест ва тавре ҳамон пештар гуфта будем, қарор аст ки 17 апрел президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба Русия биравад. хуб баъда дар ҷараёни ин сафар мо хоҳем дид ки дар робита ба кадом масъалаҳо ба созиш хоҳанд расид ҳукумати ин ду кишвар ва оё воқеан дар нисбати муҳоҷирони тоҷик қонуни афв истифода бурда мешавад ё не. аммо то он замон ки як ҳафта дигар боқӣ мондааст, ҳанӯз хабари наве дар даст нест. ва ташаккур мегӯям ба ҳамаи онҳое ки ин лаҳзаҳо моро тамошо доранд ва ба ҳамаи онҳое ки баъд аз ин ба суҳбати мо хоҳанд пайваст. Шалои Гулхоҷа ҳастам дар қароргоҳи марказии Радиои Озодӣ дар шаҳри Прага бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон. ва фаромӯш накунед ки агар ман боварӣ дорам ҳоло дар пахши мустақим дар бораи қурби асъори хориҷӣ аз мо мепурсед, ман дар поёни суҳбат барои шумо дар ин бора посух хоҳам дод ва ҳамчунин дар бораи доллар низ барои шумо як хабаре ҳам хоҳам гуфт. Доситонӣ дар Зеландияи Нав ҷавони 28 солаеро ки ба 2 масҷид дар Зеландияи Нав ҳамла кард ба 50 мавриди қатл ва 39 мавриди талош барои қатл муттаҳам кардааст. дар ин бора пулиси Зеландияи Нав рӯзи 4 апрел хабар дод. дар тирандозии Брентон Таранти австралиягӣ дар рӯзи 15 март дар масҷиди шаҳри Кристчарч
48 نفر کشته شدند. او که خود را سفیدپوستی نژاد پرست خوانده است، پیشتر فقط به قتل متهم میشد، ولی در ادامه تفتیش اتهامات نو را به او اعلام کردند. قرار است او روز 5 اپریل به وسیله ارتباطی ویدیویی در محاکمه در دادگاه شهری کریستچرچ شرکت کند. دادگاه حضور خبرنگاران در محاکمه را منع کرده است، چون میگوید ممکن است برنتون ترنت مطبوعات را برای ترغیب غایه‌های خود استفاده برند. مقامات انتظامی در تاجیکستان گفتند که بازاری به اصطلاح سیاه ارز خارجی به خصوص دلار آمریکایی پوره از بین نرفته است. در یک سال اخیر زیادی بیش از 100 نفر با اتهام عوض غیرقانونی اسعار پرونده جنایتی باز کردند. قانون برای این افراد جریمه بزرگ و یا از 5 تا 8 سال زندان را پیش بینی میکند. تقریبا 4 سال پیش بانک ملی تاجیکستان صرافی‌های مستقل را که در هر کوچه و محله فعالیت داشتند سبب خرج و مرج در بازار اسعار دانست و آنها را بست. تنها به بانک ها و نمایندگی آنها اجازه تبدیل اسعار خارجی داده شد. داشتان کل تاجیکستان آخر هفته گذشته در پالاتای بالای پارلمان گفته است بازار سیاه اسعار خارجی کاملا از بین نرفت. با قول یوسف رحمان در سال 2018 مقامات دست کم به در 15 نقطه‌ای به گفته او غیر قانونی مبادله اسعار قفل زدند. بعضی از کارافتاده‌ها میگویند پیدا کردن دلار در بانک‌های کشور مشکل است و آنها ناچار سراغ صرافان مستقل را میگیرند. بانک‌های تاجیکستان در یک روز برای یک نفر همگی 200 دلار میفروشند. برای آنهایی که سند صاحبکاری دارند تا 500 دلار داده خواهد شد و آن را هم باید تا طی کردن نوبت طولانی بگیرند. در همین حال یکی از ساکنان دوشنبه گفت عباره‌های پیدا شده است که تماس طلبکاران دلار و صرافان پنهانی را برقرار میکند. او گفت مثلا در گوشی تلفن هیچ وقت نمیگویند که دلار دارید یا نه، بلکه میپرسند نرخ دارو چند است یا که حجت دارید. به این واسطه یکدیگر آنها مییابند و پولشان را عوض میکنند. حالا بانک ملی قرب 100 دلار امریکایی را بیش از 940 سومانی مقرر کرده است. در بازار به اصطلاح 100 دلار به عوض از 990 تا 1000 سومانی فروخته می شود. البته تو این نشر مطلب رادیو آزادی در وبسایت ما بانک ملی تاجیکستان به درخواست رادیو در رابطه با وجود بازار سیاه و سبب کمچینی دلار در بانک ها پاسخی دقیق نداد. حالا اقتصاددان ها به آن تاکید میکنند که صرافان را باید در بازار رسمی مبادله اسعار برگردانند و سیاست لیبرالی را که حکومت تاجیکستان در برابر اسعار داشت برقرار کنند. اما تا آن وقت هر روز 10 نفر پس در بانک‌های کشور نوبت میپایند تا دلار بخرند. یکی برای تحصیل فرزندان و برای تجارت و بعد دیگر برای نگاه داشتن پولهای خود با ارز خارجی و این فرصت خوب است برای گفتن قرب اسعار خارجی برای شما. ما دیدیم با پایان صحبتم نزدیک شدیم. طبق قرب اسعار خارجی برای امروز که از سوی بانک ملی تعیین شده است، 1 دلار 9 سومانی و 43 درم، 1 یورو 10 سومانی و 60 درم و 1000 روبل روسی به 144 سومانی و 40 درم خریده و فروخته می شود و طور مشاهده می شود قرب روبل روسی در اول هفته یا هفته گذشته کمی بلندتر رفته بود و حالا باز تمایلی به پسشوی دارد. خوب بینندگان عزیز، سپاس میگم که مرا تا این لحظه ها تماشا کردید. تقریبا 15 دقیقه بود که من با شما در این صحبت بر وقت صحبت کردم و اطمینان دارم یا اینکه امیدوارم که این صحبت ما به منفعت شما بود و معلومات ضروری را شما برای خودتان گرفتید و من همه شما را بعد از کمتر از 3 ساعت دیگر در سرخط خبرهای روز با خبرهای نو منتظر می شوم و بعد از این باز شما را با تماشای برنامه خبری دعوت میکنم که بیشتر شما شاید هرچند من تا 2 هفته است اعلان میکنم که ما به وقت تابستانه گذاشتیم، شما هنوز خبر ندارید و منتظر میشید که کی برنامه خبری ساعت 2 به وقت پراگ پیشنهاد شما میشود. ولی باید بگم که ساعت ما در پراگ تغییر نیافت، بلکه در مسکو و تاجیکستان اکنون صحبت‌های ما رو شما میتونید 1 ساعت لکای بر وقتتر تماشا کنید و به همین ترتیب هرچند ساعت 1 به وقت پراگ خبری ما پخش می شود، اما در مسکو شما می توانید برنامه ما رو ساعت رسا 2 ببینید و در تاجیکستان باشد رسا 4. من شما رو به خدا می سپارم تا 3 ساعت دیگر و باز با شما ملاقات خواهیم داشت. روز خوب داشته باشید.